ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор дорем назди бозори Кушониён, ина маҳмад худи бозори Кушониён. Аз ин тараф баданасоз мешавад ва аз ин тараф агар болотар равем ноҳияи Варзоб. ҳавлии имрӯзаамон дар рӯ ба рӯи бозори Кушониён ҷойгир аст, ҳамин маҳаллада. Марҳамат, сар мекунем. Дӯстони азиз, ина худи бозори Кушониён ва хонаи имрӯзаамон рӯ ба рӯи ҳамин бозорда ҷойгир аст. Ина марҳамат дарозаи 4 метра дорад. ҳозир ҳамаашро нишон медиҳем. Марҳамат, тамошобинони гиромӣ, тақрибан 3.5 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. Хонаҳош ремонт доранд. дӯстони азиз, ҳамин ҳавлии фурӯширо аз мобайн оли девор мекунанд. Ин тарафаш худи ҳавлии фурӯшимон мешавад, ин тарафаш бошад ҳавлии дигар. аз ҳамин труба сар карда девор мешавад то охира ва худи ҳавлимон баъд 3.5 сотиқ замин мешавад. марҳамат, сар мекунем. дар ин ҷо 1-ум 2-ум ҳуҷра, 3-ум ҳуҷра, 4-ум ҳуҷра, кухня, ҳоҷатхона ва ҳамом. дӯстони азиз, ва ин ҷо бошад дегдонхона. марҳамат, аз 1-ум ва 2-ум ҳуҷра сар мекунем. марҳамат, дӯстони азиз, 1-ум ҳуҷра тапчан дорад, боз такжда подвал. мегузарем ба 2-ум ҳуҷра, ҳуҷраи хоб, яъне спальня. мегузарем ба 3-ум ҳуҷра. 3-ум ҳуҷраам дӯстони азиз ҳуҷраи хоб мебошад. марҳамат, тамошобинони азиз, боз хотиррасо мекунем ки ҳавли отопления дорад. газ, солярка ёки кумурқатиам мешавад. дар наздикии хона бошад 2 мактаб ва дигар чизҳои лозима. масъалаи свет ва обхатиам мушкилӣ нест, ҳама вақта мебошанд. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрана 907 24 05 50. нархи хона бо маслиҳат мебошад. марҳамат, дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап задем. то ҳамон ғиштора границаи хона мебошад. ва боз дар ин ҷо ҳам як ҷой ҳаст. дӯстони азиз, акнун мегузарем ба 4-ум ҳуҷра. марҳамат, дӯстони азиз, 4-ум ҳуҷра, охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо бошад кухни. мегузарем ба дегдонхона. ана инҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳамом. марҳамат, дӯстони азиз, маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 3.5 сотиқ замин, 4 дар хона, ҷойгир аст дар рӯ ба рӯи бозори Кушониён. свет ва об ҳама вақта мебошад. дар наздикии хона 2 мактаб ва дигар чизҳои лозима. подвал ҳам дорад, отоплениям дорад, газ, солярка ёки кумурқатиам мешавад. нархаш бо маслиҳат. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрана 907 24 05 50. аз номи канали Dom TJ гап занед. марҳамат, дӯстони азиз, раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кори шумо да худо нигаҳботон бошад.